ҳамада салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали Мошин Савдо. Дар навори имрӯза мисли ҳар вақта 12 мошини фурӯшӣ дорем. Мошинои хубан, мошинои арзонан. Навора бо диққат то охира тамошо мекунем, дастгириро фаромӯш намекунем. Шахсоне ки якум бор дар канали Мошин Савдо меҳмонанд, ҳатман обуна шавед дӯстон. Ва шахсое ки мошини фурӯшӣ доранд ва мехоҳанд ки реклама кунам, марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебирояд ва моро мумкин ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. Ва шахсое ки мехоҳанд аз нархҳои мошинои мехостаашон хабардор шаванд, шумо ҳам бародаро дар комментария нависен ва мо кӯшиш мекунем ки дар навори оянда пешкаши шумо кунем. Ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. раҳмат барои дастгириятон, барои лайкотон дӯстон. Курси имрӯза бошад 1000 рубл 130 сомони тоҷикӣ. рафтем. мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Як мошини фурӯши мо ҳаст ва аз 21099 соли барореш 1999 дар кузуфи седан, рангаш боша сабз, объем мотор боша 1.5, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка передача механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, гуфта отчёт снимат кардаги фавран фурӯхта мешавад. Мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе бародаро. нақша боша гуфта 7500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 57000 рубл. харидори аниқ боша савдо кардан мешавад. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯшӣ Opel Vectra A соли барориш 1998 дар кузуфи седан. рангаш боша кабуд, объем мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. моторш 1.8 простоя, 1 сола ҳуҷҷат дорад. кондитсионер дорад. мотор коробка 100%, ягон камбудӣ надорад. фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша боша гуфтесай бародаро 17000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 103000 рубл. харидори аниқ боша савдо карда мешавад. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба эълони сеюм мошини фурӯши Daiwa Nexi соли барориш 1994 дар кузуфи седан, рангаш боша серебристи, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. гуфтаи маълумоти бештар додагӣ нестай бародаро. фавран фурӯхта мешавад. гуфтаи мошин боша қарор дорад дар шаҳри ҳисор. нақша боша гуфтестай 15000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 114000 рубл. харидори аниқ боша мега савдо карда мешавад. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. чорум мошини фурӯши Opel Astra F соли барориш 1997 дар кузуфи универсал, рангаш боша сабз, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. гуфтай задагӣ, пусидагӣ ва рид надорад. электропакет дорад. гуфтай мошин беҳад тоза, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша боша гуфтеса 28000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 214000 рубл. харидори аниқ боша мега муомила кардан мешавад. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештар айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. панҷум мошини фурӯшӣ BMW 3 Seri S соли барориш 1993 дар кузуфи седан, рангаш боша сурх, объем мотор боша 2.5, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. маълумот дар бораи мошин. мошин дар ҳолати миёна қарор дорад. камтарак расход дорад. фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри ҳисор. нақша боша гуфтеса 17000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 130000 рубл. харидори аниқ боша савдо кардан мешавад. мега фақат харидори аниқ занг занед. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. шашум мошини фурӯшӣ Opel Vectra A соли барориш 1990 дар кузуфи седан, рангаш боша сурх, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. гуфтай маълумоти пурра нависондагӣ нестай бародаро. фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. нақша боша гуфтестай 17500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 133000 рубл.
савдо карда мешавад. Марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳафтум мошини фурӯшӣ вазн 21099 соли барориш 2000 сол дар кузофи седан рангаш бошад сиёҳ объем мотор бошад 1.6 сӯзишворӣ бошад бензин коробка передача механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега соҳибаш фақат мешинӣ ҳай мекунӣ ҳуҷҷат дора фавран фурӯхта мешавад мошин бошад қарор дора дар ноҳияи фархор нархша бошад гуфтеса 17 000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 130 000 рубл. Марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. лайка фаромӯш намекунем дӯстон ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. ҳаштум мошини фурӯшӣ BMW 5 Series S соли барориш 1995 дар кузофи седан рангаш бошад сиёҳ объем мотор бошад 1.8 сӯзишворӣ бошад бензин газ коробка передача механика мошин дар ҳолати хуб қарор дора мега фавран фурӯхта мешавад алишам мешавад. марҳамат шахсони харидор мошин бошад қарор дорад дар шаҳри душанбе нархша бошад гуфтеса 28 000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 214 000 рубл алишам мешавад. марҳамат вариантҳои худтонро занг занед пешниҳод кунед. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. нуҳум мошини фурӯшӣ вазн 21099 соли барориш 2002 дар кузофи седан рангаш бошад серебристӣ объем мотор бошад 1.5 коробка передача механика мошин дар ҳолати хуб қарор дорад ҳуҷҷатҳош тамом шудагӣ мега фавран фурӯхта мешавад мошин бошад қарор дорад дар ноҳияи абдурахмони ҷомӣ нархша бошад гуфтеса 7500 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 57 000 рубл алишам мешавад ба ягон мошини хуб бошад. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. даҳум мошини фурӯшӣ Opel Astra F соли барориш 1992 дар кузофи хетчбек рангаш бошад сурх объем мотор бошад 1.6 сӯзишворӣ бошад бензин газ коробка передача механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад 2 моҳи дига ҳуҷҷат дорад фавран фурӯхта мешавад мошин бошад қарор дорад дар шаҳри душанбе нархша бошад гуфтеса 20 000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 152 000 рубл харидори аниқ бошад муомила карда мешавад. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 11 мошини фурӯшӣ Hyundai Starex соли барориш 2000 сол дар кузофи минивен рангаш бошад мокри асфалт объем мотор бошад DVD сӯзишворӣ бошад дизел коробка передача механика суроч нагуфта ягон камбудӣ надора мошин рамаш кафидагӣ надора краскаш навай ягон ҷош харушидагӣ нестай 4 баллони нав дора салонуш тоза мошина фақат мешинӣ ҳай мекунӣ ягон камбудӣ надора мега мошин бошад қарор дорад дар шаҳри душанбе нархша бошад гуфтеса 24 000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 183 000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. 12 мошини фурӯшӣ Hyundai Sonata соли барориш 2001 дар кузофи седан рангаш бошад сафед объем мотор бошад D сӯзишворӣ бошад бензин газ коробка передача механика суроч нафурӯхта мешавад мошин ягон камбудӣ надора мега як дастай мошин кондитсионер дора коробка ходовой мотор 100% ҳуҷҷатҳои солонааш буд шудагӣ фавран фурӯхта мешавад мошин бошад қарор дорад дар шаҳри душанбе нархша бошад гуфтеса 20 000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 152 000 рубл харидори аниқ боша мега савдо карда мешавад. марҳамат шахсони харидор рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. бародарои азиз раҳмат ки
видеоро то охира тамошо кардем. Дастгирии моро фаромӯш накунед. Имрӯза эълонҳои мо ба анҷом расид. Мо 2-3 рӯз пас эълонҳои нав ба нави мошинои фурӯшӣ дорем. То навори оянда худованд нигаҳбони ҳар яки шумо бошад. Хайр.